Дора салом алейкум. Хуш омадед ба YouTube канали ма. Имрӯз чӣ гуфтанимтон? Мехоҳам ки барои шумо, барои ҳар яктатон инструментҳои хидма нишон диҳам. Ана заказ кардам, тамоқа вақта ҷамъ кардам инструменти бақувват ки мисол усто через инструмент ҳамин вақте ки асбоб дошта боша, через ҳаваи устое. Устое ки асбоб надошта боша, ӯ фоида надора, бародаро. Ина нигоҳ кунед. Ина шестигранник. Ина атёрка. Оз ҳар якташона мегумтон ки чӣ рола бозӣ мекунад. Ина нигоҳ кунед. Бисёр фирмаи Total хати ма бисёри бад кор мекунад. Ина амбуром хайки пеш буд. Ина усканос. Ино чиста ягон хона да заказ мешава ку. Ҳамин хати мисол ма мерам. Ина иҷа чизое ки ма бинаҳа так бу ина писачка, инаям нишонтон метавам тамошо кунед. имрӯз инаира харидам. Сар мекунем аи 50 сомон ай фирмаи Total харидам. Ина хе қад мешава. Ина қад мешава, рост мешава. Бо асбобош да инҷа шай. Я параж да фигурниё шай. Ина я параж да мисол фигурниё шай, бо параж да чи шай. Ана простоёш да. Мисол якташа ки гирифти, да нукш мемони ина. Бо иҷа чӣ мекуни? Бо ки сахт кардани бошу, бо ихе мекуни. Иш қилиб сахту ҳуй мекуни ина. И мисол ягон хона ремонт ки мери, я чахчах кунем гуфтем, бародаро, як ҷоя. Вақте ягон хона ки мери, мисол ана ҳамин чиза мери, мисол ремонт мекуни. Ана удобнее да, 10 чиза нем ҳама чиза намебарам, инаям атёрка, иам атёрка. Ана ина атёрка ха индикатор. Ами 10 та чиза нем як тара мебари, ҳама корта буд мекуна. На диде? А инаи амбр чи амбра? И амбра Jobs меган ира бародаро. И вақте ки нами ягон чира инама. Мисол ҳамия қабидани бошам, айҷа туғриш мекунам, ина. Нигоҳ кар. Ина диди? И уже худаш мустаҳкам қапидад. Одам дар кор нест ки мисол чӣ кунад. На. Немхе бо кушодани боша через инаи мекушоиша. خیلی جقیده نمیسی ده نمیخه میمونی تب خودش جوجه میجیقشه خودش جوجه مستحکمه این هم ای دتا دارم این هم بهترینه نه این خیلی نوای خیلی انبر بارم نکنشنی جقیدن مونه اینه 6 گرانیک ده نمود 6 گرانی دارم نگاه کنی نیوش نش زیوزشکای نش میسو خیلی не хеле мисол. Не атёркарам. Атёркаи ина ҳанам қа дороз меша, яке дороз дар кор кишид атёрка метонӣ установка кунӣ. Ина бо мисол медроя. Ина ида чӣ ай? Наконечником, лампочка, кнопка, мисол ҳамин деталое ки мана мисол кор меоя барои як хона чизои калон намегирем. Пеш ина ида буд, иам калон. Ида мисол ҳамин. Ида бо чӣ дорам бародаро? Нигоҳ кунед. Буни хеле амбар. Диде? Инҷа бо запасной чанд чиз дига дора. Атёрка, патёрка. Ина нешам атёрка, патёрка ҳам дора. Ирам метонем ҳамин рола бозӣ кунем. Ана хайшам диде хай обычный амбар инам идам наконечником ай ина ҳамин чизое ки мо истифода мебарем мегзарем дал шижда мегирем ина хай амбар ина индикатор Total фирмаи Total хати кор мекунем ба қувват айда качествои чизаш хай хитоя
Инаям пистолетча. Иам ина. Ира мисол и медроя, меброя. Инаям мисол мекниш. Чиза ки дуромад уже кор кардан мегира. Салом алейкум. Инаям далши чизон. Ба бо дуюм нигоҳ кунем. Ман ҳамақа вақт чӣ доштам? Як атёркара, ҳамақа атёркара истифода мебурдум ина. Ҳамақа атёркара истифода мебурдум. Ҳозир инами ман инами ҳамин майдаҳаке ки гирифтам, диден? Ин майдаҳа гирифтам, дига ҳама ино бо меистанд. Хай як рӯзои як 4 недеинда. Ина нигоҳ кунем. Иша мегирем. Дар ин насадкора. Инаям нигоҳ кунем. Ина. Диден? Иам зури бадай. И бисёр медонед чӣ дай? Як ҳолате ки мисол ягон шароит нест, ягон мисол ягон аходникоа бисёр одамое ки кӯҳ-пӯҳ мераванд, ягон шароити чӣ не, ҳичи нест. Хечиза инамия мебари, ҳамаи рола бозӣ мекунад. Ҳам корча, порча дура ина. Диден? Ҳамин бародаро инами хеч инструментое ки мисол мо айни ҳол ана ҳами хе истифода мебариму. Як осонии кори худмона бо воситаи ҳамиё. Бо инҷа сумкаомонай. Сумкое ки ҳамин инструменту да ҳамиҷа ҳанд. ҳамиё хати бору мекунему, период мерем. бо як чиз дигарам нагуфтум хундаудорам. бо хеле метр дорум, 1 метра. Ина ягон чияке чен кардани бошам, ина баи чен мекунам. Смешай светло. Всё. Да, зайна. Барои ака хулосаи гап ки усто ба инами инструмент усто ҳай. Ба ино ку ягон кори мо пеш намерава. Мо ягон чӣ карда наметавонем. Инами хе чизо хати мо мардума кор шабуд мекунему, хизмат даем. Хоб бародаро, касе дар маъқул шид, комментария нависа, дастгирия фаромӯш накунад, лайк, подписатся. Хоб зинда бошед.